Комил Исмоилов 67 сола наздик 10 рӯз мешавад ки дар маркази клиникавии дерматовенерологии вилояти Суғд бистарӣ аст. Ин бемор истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буда аз бемории пӯст ё худ писари аст азият мекашад. Аз рӯи нақлаш ин беморӣ дар синни 28 солагиаш бори аввал пайдо шуда буд. Бо гирифтани муолиҷаи пайдарпай чанд муддат аз ин беморӣ нишонае набуд. Ҳоло бошад қаҳрамони гузориши моро дубора хуруҷи бемории писари аст баъди гузашти беш аз 30 сол дар ҳайрат гузоштааст. Баъди муроҷиаташ ба маркази клиникавии дерматовенерологии вилояти Суғд духтурон ташхис карда сабаби дубораи хуруҷ кардани бемории писари аст дар Комил Исмоиловро ба истеъмоли хӯроки бодигарм ё худ аллергиядиҳанда вобаста карданд. Hozir چی خیل حالتتون؟ پیشتری نقش شدیم؟ بهتری شاید؟ خورشش نیست؟ نه خورشی دورتون همش های؟ کنم های همه تحلیل سپردی؟ همش ناز؟ این چیز 83 سالنده بودم مننده یک تا دکتر من به دو تا تبلت که یک تا مسکتی موبایل 20 روز به نیست که پرافته بودم بعد از این خارافی گوجانده این کسل من چیزی خودم یا اگر چیز شد می دو شب پر شد با چند سال به همین بیماری گشتید؟ بیمار من همون 83 که حاضر شد قریب 30 سال شد. نو پیدا شد؟ ها نه پیدا شد. یک باره دو شب پون بدم کرد. бино ба иттилои духтурони маркази клиникавии дерматовенерологии вилояти Суғд бемориҳои пӯст ба монанди псориаз, занбӯруғ ва сафедпӯстӣ бештар дар фаслҳои зимистону баҳор ва тобистон байни калонсолон ва ҳам хурдсолон зиёд мешавад. Таъкид гардид ки аслан бемориҳои пӯст ба монанди псориаз ва дигар бемориҳо гузаранда набуда дар шахс ирсӣ ё ин ки аз тарс пайдо шуданаш мумкин аст. Духтурон ба сокинон тавсия медиҳанд ки ҳоли ҳозир худро аз нури офтоб то қадри имкон эҳтиёт кунанд, зеро шуои офтоби аввали баҳор ба пӯсти инсон тез зарар расониданаш аз эҳтимол дур нест. ҳангоми ба кӯча баромадан бошад аз маҳлул ё худ кремҳои муҳофизатии пӯст аз нури офтоб ва чатрҳо истифода баранд. офтоби аввали баҳор ки дар нури офтоб ультробунафш зиёд ҳаст, ҳамун бар пӯсти одам бисёр зарар мебиёрад. ҳангоми бисёр дар офтоб гаштан, бесоябон, дар майдончаҳои назди ҳавлигӣ, дар саҳроҳо кор кардан, асосан ки дар нури офтоб ультробунафш зиёд аст, онҳо таъсир расонда ҳар хел бемориҳои аллергӣ таъсир бармеангезонад. мисол дермати аллергӣ аз алаф, аз химикатҳо истифода мебаранд, аз ҳамон ҳангоми дар майдончаҳои саҳроӣ кор кардан, назди ҳавлигӣ кор кардан, гул вай коштан, вай алаф чиндан, дар ҷое ки контакт ҳамон чиз мешад, аз ҳамонҳо сурхӣ, обилаҳо пайдо шуданаш мумкин, гирехчаҳо пайдо шуданаш мумкин, хориш пайдо мешавад. ҳоло дар шӯъбаи калонсолони ин марказ беш аз 50 нафар беморони гуногуни пӯст табобат мегиранд. духтур дерматовенерологи марказ Хосият Қодирова мегӯяд ҳоло муроҷиати сокинон аз бемориҳои пӯст бахусус псориаз дар муқоиса ба солҳои қаблӣ ба маротиб зиёд шудааст. бино ба гуфти духтурон бемории псориаз бемории музмини такроршаванда буда дар як сол то 2-3 маротиба дар бемор хуруҷ мекунад. дар натиҷаи ин беморӣ хушкшавии пӯст ба амал омада дасту пои бемор кашиш мекунад ва ҳаракат карданаш ҳам то ҷои душвор мешавад. духтурон ба ин гурӯҳи беморон табобати саривақтиро тавсия медиҳанд, зеро дар ҳолати ба духтур муроҷиат накарда ба худ муолиҷакунӣ роҳ додан ҳолати бемор вазнин шуда табобат карданаш ҳам душвор мешавад. дар ин мавсими аввали баҳор хусусан бемориҳои аллергӣ бисёр вомехӯранд. псориаз беморо мо мегӯем вай ду хуруҷ дорад. аввали баҳор ба хуруҷ мекунад ё тирамоҳ зимистон ба он ҳар бемор ба ҳар хел. баъзе бемор ба аввали баҳор ба хуруҷи ин псориаз дида мешавад. баъзеҳо ба тирамоҳ зимистон ба
онон ки хуреҷашон яъне ин авли баҳор ба рост меояд ҳамонҳо муроҷиат карда истодаанд боз бемориҳои экзема мегӯем қубо экзема дида шуда бисёр омада истодаанд чунки вай дар мисол хобга кор кунанд химикатокиди кор кунанд мани нури офтоб ҳозир мани даври сумалакпазӣ сумалака бисёр хӯранд инҳо аз ҳам хӯрок ҳам кор ҳам вай вобастагӣ дорад муроҷиат карда истодаанд. аз рӯи таҳлили духтурон дар ҷаҳон беш аз 2500 бемориҳои пӯст мавҷуд аст. Духтурон ягона роҳи пешгирӣ аз бемориҳои гуногуни пӯст байни калонсолон ва ҳам хурдсолонро дар табобати саривақтӣ медонанд, зеро оқибати худмуолиҷакунии бемориҳои гуногуни пӯст ба оризаҳои вазнини ин намуди беморӣ оварда мерасонад. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.